Салом алейкум, дӯстони азиз, ҳамакаса сӯзен, тенҷен, омади иди шарифи Рамазона ҳаматона табрик мегум. Пага идан, ҳоли шумо баъди идан влогои рамазонӣ тамошо мекуне. Дар ин рӯз реклама намондум, барое ки уже мондаштаги на реклама ҳамаи канало бовар мекуне. Худам равшан хапка чо глота монди даҷа мега. Худам безор шудагим Инстаграм одамое ки подписаться кардагим лента мечиқам ҳамаш реклама вой до. Я намуд реклама шидагие ки аммо аккаунто уже скучни шидагиам. Ай одамое ки пештар мисол ва ё реклама набудан, история нақл мекардан. Ана мисол одамое ки ҳама вақт реклама будан, одама уже мухтаж шуда будем, не ки одамое ки дигахе буду мисол страницаошон ва ё ам реклама шидя. Ана бачи гуфтаним одамое ки реклама доштан хайш хатон десте ки шароит нест, ба маъное ки свет нестай. Я соат меша успеда мекунем ки зарядомона пир кунем, бо влог сабират кунӣ, монтаж кунӣ, як гала вақт бо я сториси Инстаграм худаш як сутка мегзара. Агар свет набоша, заряд боша, алоқа нестай. Намедонам антеннаҳо кор намекунам. Барои ҳамин бо сабр бошен. Ина ман ҳозир ба наздики пулгирӣ мерам. Рекламотон дар вақти пулгирӣ мебиёя, дар сезони нағзтар, зудтар. Ана михел хай касе тоқат кунад, чӣ мегӯям, тоқат кардӣ, бурд кардӣ, тоқат кунед. Ана дигарода чӣ гуфтанем, ҳаматона як бор дига иди Рамазон муборак, тансиятӣ, хушбахтӣ, умри дароз, сиҳатӣ, саломатӣ таманно мекунам. То видеои оянда ин видеои ҳамин рамазониро ҳамаша як такада партофтум, то як дига ифтор видео дорум, баъд тамом. Дар Рамазон дута видео дорум ман. Дӯстони азизи ман, иншоллоро бинед сатилиш қатим. Ман ашам фақат қаймоқ свежа, твороги свежа мехарам. Ана инҷода ҳама чизои ватанӣ, панирҳои ватанӣ. Меша 200-300. Майл. Як дона авокадо мехарам, барои ки беғазай. Ман ҳеҷ ка ира намехарам дар хона. Дӯстони азиз, ман шада инҷа пилмен кадай. Ман ҷигар бирён кадистам. Ман ҷигара чӣ хел бирён мекунам? Маша сковородка кадай. Чени худаш ба дили худаш. Ман ҷигара вай мекунам. Хеле сахт бирён не, лёгкий бирён мекунам. Я пиёз қати, оли қак зелен мерезумша и всё тайёр мешавад. Всё, мамол омадам, нигоҳ кунед. Уже иҷа атмосфераи баҳорӣ беҳад хушрӯ. Орнаментои тоҷикӣ. Билош гуфтя. Худаш погодаи берун вообще кинови. Чӣ гирифтам? Royal Kids. Короче, космос. Мепарем ирӯз. Буда худа бозича гирифтам. Фатироро бинем. Самбуса. Пряника мекунӣ ана инҷа? Хай уш биги 5 та, иш биги. 5 та самбуса 5 та. Бо озоқ. Фатир. Не хеле фатир гирем, ҷӯшака. Гирдача ва кулча. Асобина кулча. Ана пеша ифтор рухшон ана хеле авқотро кадай муда. Ана ира қатинаи хурдан дар курги соз шавем. Ҳамин 3 моҳ ма ба фикрам хеле грип сардардам хеле будам. Тамом нашудеста ҳамин гриппо хемохем хурдестам. Ана ҳозир авқоти худмонам тайёр мешава. Ҳама чи тайёр дар хона мара жда дорад. Авқотам бигирем барем хона. Ҳозир хнакиёдам мо дар хона хурдестем. Тамошобинои азиз, иҷа медонед че Дом Пионер. Мо Дом Пионер меомадем. Дузандагӣ, пазандагӣ, рақосагӣ, шахматбозӣ, дуретгарӣ, доиразанӣ ҳама чиро дар амҷа ёд медодам. Хелам ки аз амҷаам кабинетоша аренда додагиян. Ина маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе. УПКам хеле карочи. Ана иҷа домои нав. Мо чӣ омадем? Балон алишкунӣ омадем. Бамон рафро вардан ай мошин. Гуфтам бреоли то алишкуниша бигарде. Гуфтем биёя парк бидроем. Детский парк.
نه اینجا شدی محکم کردی اینجا значит با چیزی میسازن اگر نه اینجا سپورت площадкаш بود دوستو ولی می паркам چیزی میسازن دوستان عزیز آدمو دلالی قمپن روی کنن ما کورل ماین روی میکنم کافی اتمی زفیر برای که چیزو در خونه ما بسیارم ایده تا وقت اشت پروی کردم دون ایرخشون گفتم یا برم خونش 100 سالشی نرفتم دوستان عزیزی من نگاه کنه ما دایجا الو داریم ها الو داریم ما چی گرفتم ببینید خیلی گوشت امی کراتی خب که گوشت پیشک سگ گریل پزک کراچی گرفتم دیم نه گریل میپزیم که خیلی چیز گرفتم دیم ندیم برده ایرا استفاده برده استیم ایوار خردم دیم پیشک سگ جنگ انا حوزی 20 minut مونده یا نمیدونم موسپد میکنیم نمیکنیم خیلی تو اوقات هایش نه ما خوردن میگیریم دیگه چیزا داره تو روزک شوی 20 minut مونده گرد و اینچونیدن گلاکوی خشوره رخصون ماده داد من اوای خونش اومدم тамошобинои наи глакора да ол мондам тайёрира дидем неки оли вақт нашида оз бо берун мерем кучика пайда берам пухту пазо чихе рафтесиян сумалака успеда мекунам бихӯрам кушодум шаду қошуқча хурдам тамом анаи кулчора мо ай ашан гирифтем анаи кулчора кичу гирифтем ами гилбита гирифтем динанги кулчое ки ай вай гирифтам ку чойхонаи роҳат беҳад сахти динангира мода додай ҳамха пакета истодагиям обстановкаи берун анамихе уксус надоре шук-шукне дуд дӯстони азизи мамана хеле каша кадестам ана кида мемонам исфандиёрдам мехра нигукне сразу же ҳама чизош дадруша шакар ма фақат шакар медохтум пеш ида оказывается шакари ида друш буде беҳад осон айда хеле кашора тайёр кардан без варки чизе ки хусият дар кора без варки тони азизи мо харидем хок барои гулшидонӣ пицца барои ифтор кудако гирифтиян ҳай ширинӣ ам хел чизо ва коробкаи атоми всегда со мной ана кози ма тарафи хона мерам мошини причирк духтаро дидаётон аста инаи тюлпанора ма шинонда будам инаи қадари биромадяне ки замин сахта хока ма барои чӣ гирифтум хока барои ону тубакча да гила шинондан як гала тубакча доштем гил доштам ва як ҷошта партов такшун чихе шикастан қадара ма харида будам тубакчаҳои кабутак чихе мешиканад охи мама айрону чихе шикастан ана гилои беномусак бобуромадя дӯстони азизи мо пагания дорем як ифторча кунем хештабороқатӣ бовар мекунем соат 6:20 минут пас рӯзакшӯӣ мешава уже 25 минут пас свет нест свет нест ман намедонам представить кунем март 20 март ҳерӯз 6:30 шидина уже чой пой ҳамаи чизоро тайёр кардан дар кор лекин свет нест дина дадек алов карда будам ҳаққот карда будам ҳерӯз хушум надод ҳерӯз гуфтам не ждат мекунам свет шава ба